нехватка. То есть мардуми камбагал фикр мекунад фикри норасое. Фикри во фикри норасое аст. Доимо фикри норасое мекунад. Мардуми сарватманд фикри изобилия. Фикри чи? Фаровоне. диққат кардестед. Ман ҳамон дарс ба гуфтагӣ будам ки куртае ки ману шумо мепӯшем, дорое ки ману шумо мехарем, телефоне ки ману шумо гап мезанем, хонае ки ману шумо зиндагӣ дорем, ҳамин чиз як вақте фикри як инсон буд. ин чизҳо табиат сохтагӣ нест. Инҳо ҳамаш фикри як инсон буд. Мана ин доска набуд, мана ин парта набуд, мана ин чизҳо набуд. Ино инсон сохт. Анакун ба туфайли чӣ сохт инсон ҳамин самолёту мошину телевизору компютер? Ба туфайли фикронааш. ягона ҷондоре ки дар рӯи замин мегардад лаёқати фикр кардан дорад, ин инсон аст. диққат кардестед? танҳо инсон лаёқати фикр кардан дорад. На ҳайвон, на дарахт, на сабзавот. ягон чӣ лаёқати фикр кардан надорад. ҳамин лаёқата худованд фақат инсон ба додагӣ. инсон аз сабаби оне ки фикр кардан дорад, лаёқати фикр кардан дорад, метавонад ки сифати ҳаёти худашро дигар кунад.